ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Худи ҳозир турнири UFC Fight Night ба анҷом расид, ки дар мухорибаи асосии турнир ду топови ҷангувари UFC дар вазни сабук Ислам Махачев ва Тиаго Мойзес вохӯрданд ва ин аввалин мухорибаи 5 раунда дар карьераи ҳар дуи ҷангуваро дар UFC буд. Якм раунд сар шуд ва Ислам маркази қафасро гирифта якм рақам кор мекард. дар мобайни раунд Тиаго хост ки Исламро ба замин афтона, аммо ӯ ин корро карда натавонист ва дар охири раунд худи Ислам Тиагоро ба замин афтонда то ба анҷом расидани раунд ӯро дар замин назорат карда якчанд зарбаҳои дақиқ зад ва ҳамин гуна якм раунд ба анҷом расид ва гуфта мешавад ки якм раундро Ислам Махачев гирифт. дуюм раунд сар шуд ва Мойзес дар стойка ба Ислам якчанд зарбаи хуб зад ва боз илова бар ин ӯ тавонист ки Исламро ба замин афтона, аммо дар он ҷо Исламро назорат карда натавонист ва Махачев аз боло истода ӯро то охири раунд идора кард ва дар охири раунд қариб буд ки Ислам бо тариқи сабмишн ғолиб шава, аммо раунд ба анҷом расид ва ӯ ин корро карда натавонист ва дуюм раундро низ Ислам Махачев гирифт. сеюм раунд оромона сар шуд. дар стойка Ислам як-ду зарба ба рақиб зад ва баъд онҳо дар назди сетка кор карданд ва дар охири раунд Махачев Тиагоро ба замин афтонд ва Мойзес дарҳол пӯи Исламро ба балевой гирифт, аммо ӯ ин балевойро то охири раунд амалӣ карда натавонист ва раунд ба анҷом расид. Номаълум ки сеюм раундро кӣ гирифт. чорум раундро ҷангуваро хеле фаъолона сар карданд ва аллакай дар аввали раунд Ислам рақибро ба замин афтонд ва дар мобайни чорум раунд ӯро маҷбур кард ки таслим шава. ҳамин тариқ Ислам Махачев дар мобайни чорум раунд бо тариқи нафасгир кардани рақиб ғалаба ба даст овард ва ин ҳаштум ғалабаи пайдарҳам барои Ислам Махачев шуд. дӯстон, ҳатман дар канал обуна шавед. навори навбатӣ, суханҳо баъди муҳориба ва реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов мешавад. интизор шавед. дар видеои навбатӣ вомехӯрем.